Yes, I'm ready. Okay, good. The first question, what's your name? My name is Muhammad. Muhammad, good. How old are you, Muhammad? I am 17 years old. You are 17 years old, yeah? Yes, I'm 17. Are you 27 years old? What? Are you 27 years old? No, I am 17 years old. You are 17 years old. Who is 17 years old? I am 17 years old. You are 17 years old. Good. Okay, Muhammad, where do you live? I live in the big city in the Dushanbe. You live in a big city in Dushanbe, yeah? Yes. Is Dushanbe small or big for you? Dushanbe is big city. It's a big city, yeah. And it's also a beautiful city, yeah? Yes, it's very beautiful. Do you love it? Yes, I love it. You love it. Good, excellent. натиҷаи шашмоҳаст. ин моҳи натиҷаи як моҳи шумост. кӯшиш кунед бисбоз омӯзиш кунед, беаҳамияти накунед. хатогиҳое ки буданд ҳамонро ба назар гиред, ислоҳ кунед. баъд аз 6 моҳ умедвор ҳастем ки аллакай дар гапзании шумо ягон нуқсоне намемонад, ба шарте ки худатон омӯзиш кунед. хуб, саволи охирони ман чунин буд. худатон як моҳ омӯзиш карда дидед, ҳамина худомӯзиро ҳам дидед, ана ҳозир имтиҳон ҳам супоридед. агар фикри шахсии худатон, агар ягон аз ҳамин шиносҳои шумо дар бораи аудиокурсҳои пурсанд, ба он нафарон аз таҳти дил ҳамин чиза тавсия медодед ё ки не? раво медонистед ҳамин чиза? тавсия медодум, мегӯм ки ҳамин китоби зура уже гапзанид зур мешавад. вақте ҳамин гӯш кардӣ, ҳамонро бисёр гӯш кардӣ, бисёр талаффуз кардӣ, уже дар ёдут места, уже ҳамин вақти гапзадан уже ҳад мебурояд. яъне аз таҷрибаи худатон? аз бисёр гӯш мекунӣ, талаффуз мекунӣ, уже дар ёдут места. дар сари чанд ҳамин луғатоша намедонистам, луғатоша гапзанира ҳам талаффуз кардан, гӯш карда, уже дар зеҳн мисодагӣ.